Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Нархеҷи. Бо омадем кӯнам бозори Паншерда дӯстони азиз. Инҷа чанд бор такроран омадастем. Акаи дис мода полна обзор маълумот шуда додааст. Раҳмати калон барои ёрдамошон. Дӯстони азиз, барои шумо инес ҳар якча як дақиқа сёмка кардем, маълумот додем. Ин мисол дуи харсни краватҳо, кухонни гарнитурҳо ҳамаш ҳаст видео монда. Дӯстони азиз, видеоно то охирша тамошо кунед. Чизи даркориро меоянд дӯстони азиз. Бо ягон мебело дошта бошен, кӯна истифода бурдагӣ мебел дошта бошен ё мехаранд. Дӯстони азиз, ҳама вақт такрор мекунем. Бисёр кас ҳозир обуна нашуда тамошо кардеста. Як кнопка зер кунед, як лайка монед тамошо кардан барои меҳнати моро дастгирӣ кунед. Дӯстони азиз, ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша лайк сар кард. ассалому алайкум муштариёи муҳтарам, дуруд ба ҳамаи тамоми шаҳрвандоне ки моро дастгирӣ мекунанд. Аввало миннатдорӣ мекунем ба ҳамаи нархтиҷӣ сайте ки бисёр мақсад дар шаҳри Душанбе бисёр популярни вай шуда ки бори дигар миннатдорем аз акаи Баҳром ки мисол моро дастгирӣ мекунад ва дуруди бепоён ба тамоми муҳоҷироне ки берун аз ҷумҳур ҳастанд ва дар дохил ба мо боварӣ кардан ва имрӯз қати мо ҳамкорӣ мекунанд, боварӣ мекунанд. Мо ба ҳамаш дуруд мефиристем. аз худованд тамоми хушиҳои рӯзгор барои шумо таманно дорем. имрӯз бори дигар мо дар бозори Саховат, маркази аниқтараш маркази савдои Паншер ҳузур дорем. хоб бар имрӯз чӣ мебелҳое ки пешниҳод мекунем, марҳамат таваҷҷӯҳ кунед, бо диққат бошед. чизе ки нофаҳмо бошад дар мо комментариҳо нависед. мо комментариҳои шуморо мехонем, таҳлил мекунем. чӣ камбудӣ норасогӣ бошад дар савдои мо, дар тиҷорати мо, аз шумо пешакӣ узр мехоҳем. марҳамат. хоб имрӯз шифонеро нав баромадагӣ, хоб дизайнои нав, хоб шифонерои чордара дар умум. марҳамат. шифонеро дорем, хоб седара, дудара. ҳозир манзури шумо шифонери чордара ҳастай. хоб як тарафаш полка. марҳамат. хоб як тарафи дигараш марҳамат ҷои либосовезонкунӣ, ҷои либосовезонкунӣ. хоб нархоша бигем, бисёри муштариҳо барои нархш интересоват мекунанд. хоб ҳар качества дора, якум сор дора, дуюм сор дора, 1200 сомон, 1300 сомон. бори дигар дар дигар навора мо гуфтагем дар шаҳри Душанбе дастафка дорем, ройгон то пеши манзили зист, то ҳамон ҷое ки ҳама одам мекунад ройгон вай дорем. марҳамат. бо шифонери ҳамхел чордара, инам ҳамон шаклда. хоб санги мармар, сафеду сиёҳ. аднаварӣ мена шуморо ба ҳузури шумо мерасонам ки аднаварӣ мена мо фармоишам қабул мекунем. фарқ надорад муштарӣ кадом размери гӯяд, ҳамаша қабул мекунем. ина шифонери чордара. марҳамат. хоб шифонер дорем седара, ҳастай ҳар качества дора. ҳастай 1000 сомон, ҳастай 1200 сомон, ҳастай бо ҳамин моделҳо 800 сомон, ай 1000 сомон, ай 800 сомон то 1200 сомона ҳамин седарост. иён ҳамин хел ҷои либос дорам, ҷои полка. марҳамат. як тарафаш ҷои либос, як тарафаш полка. марҳамат. хоб иншам седара. марҳамат. ҳозир ҳамин худаш чанд сомон мисол? хоб и 1100 сомон дар шаҳри Душанбе дастафка дорад. дар шаҳри Душанбе дастафка дорад ройгон. хоб агар ноҳиё агар пурсанд ки ба ноҳиё чӣ хелай, мо бисёр муштариёмон рости гап вай шудагиянд аз ёвон, водии Ҳисор, Қурғонтепа, ҳатто ба Айнирам ҳозир рӯзҳои охир бениҳоят аз ноҳияи Айнӣ боварӣ кардагиянд дастовар мекунанд то Хоруға, то Автобазора, то ҷое ки мусофирбар ҳамҷо мераванд мошиношон, мо ройгон мебарем. баъд шартнома мекунанд худашон чанде ки ҳамон мошинаи мусофирбаршон баранд барои боршона бурдан, шон шартнома мекунанд. марҳамат. мо тамоми тараф хизматрасонимон тамоми тараф имрӯз ягон ҷои вайш наст боварӣ кардагиянд, маблағгузорӣ мекунанд. мо ҳамин бисёр миннат дорем ки одамо имрӯз моро бовар карданд. то Бадахшонам мебарем, Хуҷанд, Бохтар, Қумсангири, Шартуз, фарқ надорад. тамоми ҷо бурда мерасонем то ҷои мусофирбаршона. и масъалаи ноҳиёда. дар шаҳри Душанбе дастафкамон ройгонай, хизматрасонӣ дар шаҳри Душанбе ройгонай. хоб ина шифонерои дудара ҳастай. хоб марҳамат. 700 сомон. хоб бо дигар ҳастай ки дуюм сорт мегӯянд, ҳастай 600 сомон ҳам ҳастай. бо ҳастай бо азида хубтараш 800 сомон. фармоишам қабул мекунем. барои дудара прихошка фармоиш қабул мекунем. фарқ надорад. марҳамат. бале бале мана ҳам полка дорад, ҳам ҷои либос дорад. хоб барои офисҳо заказ қабул мекунем, барои мактабачаҳо қабул мекунем, барои боғчаҳои вай мекунем, боғчаҳои кӯдакона қабул мекунем. марҳамат. фарқ надорад кадом фармоише ки шавад, мо ҳамеша хизмат расонем. марҳамат. хоб не биёрем. имрӯз муштариёи муҳтарам, дар савдои мо барои мағозаҳо, хоб мағозаҳо ё хӯрокворӣ ё фарқ надорад, барои молҳои саноатӣ, марҳамат, стилаш пайдо шид дар фурӯш. хоб 1 метраш 650 сомон, 1 метраш. ҳаминҷа дар умум
дар ҳамин ҷо мо ҳамаша ҷо ки камтар вай ограничение хоб дар умум 12 метр ҳамиҷа ҳастай 1 метр 650 сомон бисёр стеллажои заводскоян хуб ҳастанд марҳамат хоб ба ғайраи Ё снимат мешава или мисол бале бале размери бале ино худашон ҳама снимат мешаванд ҳам разбират ҳам ҳама размер сабират мешавад тамоми размер чӣ хеле фура ин чиз заводскоя барумҷон марҳамат муштариёи муҳтарам кадомеш ки фармоиш битанд марҳамат ҳамин рӯз дар фурӯш ҳамин чиз пайдо шудагай креслоро дар умум ман вақти шуморо бисёр намегӯям дар умум аз 150 сомон марҳаматҳо охиронгиш 150 сомон сар мешавад рабочан истифода бурдагиянд майдашан бале бале 150 сомон ки сар мешавад то 1000 сомона то 1000 сомона марҳамат ҳамиш ки ба 1000 сомон 450 сомон 350 сомон ҳамаи нархҳо ҳастанд ҳамон муштарӣ чӣ хеле бошад мақсад ноумед ами дукони мо намеравад марҳамат газплита 1000 сомон дар ҳолати кория 1000 сомон баҳромҷон марҳамат столу стул ҷои мешидагиш 1100 сомон доставка дорад дар шаҳри душанбе дар ҳолати хуб қарор 4 та стул қатӣ 1100 сомон хоб марҳамат мегзарем шифонерода шифонеро хоб 6 дара заводской айспальни гарнитуро хоб 2500 сомон агар марҳамат бисёри муштариҳо мегӯянд дохилашро нишон диҳед марҳамат ина дохилаш марҳамат ина дохили шифонеро ҷои либос боз ҷои либос полка дорад хоб дар барои мисол ягон чизои ловозимот аз қисми поёнӣ дорад айспальни гарнитураи чизо ҳама заводскоянд 2500 сомонӣ муомилаш ҳаст хеле ягон муштарӣ хати моли то ҳозира мисол ина вай байни мо нофаҳмӣ шидагӣ нестай тамоми муштариҳо занг зананд мо ҳамкорӣ мекунем марҳамат боз шифонер ҳастай 2500 сомон байнаш оинадор рабочиян истифода бурдагиян не ки дар ҳолати хуб қарор дорад дар ҳолати хуб қарор дорад марҳамат як тарафш полка хоб байнаш оина ҷои либос марҳамат ин тарафшам боз полка ин тарафшам полка ду тараф полка байн ҷои либос 2500 сомонӣ хоб хоб дуверни хоб бисёри донишҷӯё мепурсанд ё ки иҷоранишино мепурсанд ки ягон шифонери арзонтар ки мисол сумшон камтара ягон ҷои вайш нестай 700 сомонӣ бениҳоят абъём калонай тамом чиз дар кухняам истифода мебарад дар хонаам истифода мебарӣ аз поёнаш ҷои ваё чизои лавозимота дорад кашкашак дар поёнаш дорад марҳамат каси маъқулаш бошад марҳамат двухъярусный кроват заводской ира оҳанӣ мегӯянд тагиш сетка дорад бо вай фанер мондагиай дар ҳолати рабочий истифода бурдагиай ну ҳолаташ бениҳоят хубай 1600 сомон дар шаҳри душанбе ройгон доставкаш дар тамоми шаҳри душанбе дар куҷо территориё вай ба ҷои мусофирбард то ҷои ҳамон мошиношона бурда мерасонем бо ҳамин намуд дорем баҳромҷон марҳамат агар имконият бошад берунашам ба навор гиред двухъярусный кроват хоб қариб ки дар ҳолати нав истифода бурдагиай бениҳоят ҳолаташ ҳолати хубай ира оҳанӣ мегӯянд хоб марҳамат 1500 сомон 1500 сомон матрасош нав дар салафан пешидагӣ истифода бурдагиай но ҳолатш бениҳоят хубай ҳеҷ чизи оҳаниай ҳамин хеле марҳамат хоб фармоишам снимат карданашам осон боида бале бале ино ҳама снимат мешавад бале бениҳоят чӣ хеле бошад марҳамат фармоишам қабул мекунем агар ягон муштарӣ мисол мехоҳад ки 2 та 5 та 10 та фарма дорад фармоиш кард марҳамат мо хизмата тайёр фармоишам қабул мекунем барои двухъярусный кроватҳоям ки оҳанӣ стул хоб барои барни стойка инора мегӯям бисёр баландака хел дар хоҷагиам истифода барӣ нархаш 500 сомонӣ бо муомила дорад хоб марҳамат аднаваре мена нишон медиҳам двухспальный кроват хоб дар ҳолати хуб қарор дорад 1500 сомонӣ матрасаш пружинагӣ 1500 сомонӣ хоб оҳиста оҳиста яхдонҳода мегзарем яхдонҳо дар умум аз 550 сомон майдаак сар мешавад аз 550 сомон бале бале аз 550 сомон сар мешавад то баҳромҷон мана то 3500 сомонира
این همی در نوار میاد کدام مشتری ما وقتی شما را بسیار نمیگیم کدام مشتری کدام نمود یخدان فرمایش میتن مرحمت بسیار شد از داخل جمهور میگیم بسیار شد از فدراسیای روسیه روان میکنن از 550 سومون سر میشه تا 3500 این همی کلونش 3500 سومونی هسته 2000 سومونی 1500 سومونی بوجه داریم یک ارتل خب 600 700 سومونی من خلادینیکو در اینجا هستن 1300 سومون 1500 سومون از پیش ماه شریف رمضان های بسیار مشتری ها یخدان ها ایهازی پرسیده هستند مرحمت کفالت یخدان های ما از 1 ماه تا 3 ماه وای دارد مشتری یگان به یگان چی کفالت دارند مشتری محترم مرحمت شیفانری 6 دره از спальни гарнитур ما بسیار спальни гарнитур رو داریم مشتری ها میپرسن که بیاین در جداگانه فروشین یا دیوانشه یا که تنبوچکاشه این شیفانر خب دیوانش سوداش دیگه مرحمت خودش 2500 سومونی بسیار شیفانری خوبه شیفانری заводской نو خب در قطار همه شیفانر مرحمت دو تا خلادینی که دیگه است یک تاش 1300 سومون یک تاش 1500 سومونی مانا تونبا 500 سومونی تونبچکه را بینید مرحمت برای کوخنی یا که در کجا برای در خونه استفاده میبرید خب در آشخانه استفاده میبرید 500 سومونی مانا استیرالنی ماشینا بسیار در حالت خوب قرار دارد خب стиральный машина LG 5 кило در حالت خوب قرار دارد рабочая کفالتش از 1 ماه تا 3 ماه نرخش 1500 سومونی 1500 سومون شیفانر 6 دره دو تا دری اول و آخرش полукруглый نیم دوره مانا ببینید مرحمت داخل شیفانر مانا полка خب اینجاش خب هم полка هم جای لباس خیلی میشه همون چیز دیگریش 2500 سومونی 2500 سومونی بسیار شیفانری خوب شیفانری نازنین اسپالنی гарнитура مرحمت با همون خیلی شیفانر اینش هم 2500 سومونی همش با معامله دارن یگان جوری نیست شیفانری سفیدی 5 دره 1000 سومونی 1000 سومونی در حالت خوب قرار دارد دیوانی двухспальный кровать آهنی 1500 سومونی مرحمت مانا دیوان 1000 сомонӣ двухспальный кровать хоб односпальный кровать 500 сомонӣ односпальный кровать 500 сомонӣ марҳамат шифонери 6 дара хоб якум спальни гарнитуре ки дар шаҳри душанбе омада будам ин ба номи розаҳай 6 дара 1300 сомонӣ 6 дар дарои байнаш оина доранд 1300 сомонӣ двухспальный кровать از спальни гарнитуру двухспальный кроватш мондагиай 2500 сомонӣ матрасаш матраси пружинаи пештарай бисёр бениҳоят бақувватанд шифонер дорем баронҷон марҳамат седара купе хоб купе роли қатиян фармоишам қабул мекунем закасам қабул мекунем 1500 сомонӣ хоб фармоиш қабул мекунем барои дохили хонаҳо офисҳо фарқ надорад тамоми намуди шифонера хоб фармоиш қабул мекунем агар аднавремена бори дигарам такрорам шавад кадом одаме ки кадом муштарие ки агар ҳамин чизои истифода бурдагӣ шуда бошад нолозим барои фурӯш марҳамат аднавреме дар як вақт мо ҳамин чизоро бо харидорӣ мекунем баронҷон харидорӣ мекунем мешавад ки вай обмен товар кунем ё ки харидорӣ мекунем фарқ надорад бо таъмир ка мефурӯшем خب امروز مرحمت کухни гарнитуро нав кухни гарнитурои нав тамоми размерош ҳастанд тамоми материал қатӣ суроғаи мо маркази савдои паншер бозори саховат хоб аниқтараш кӯҳнабозор мегӯянд хоб рақамҳои телефон 98 35 37 бо 5 бори дигар такрор мекунам 98 35 37 бо 5 987 дигар номер 987 654 379 саломат бошед шумо дам барори кор дӯстони азиз дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед ҳама вақт аз мо ҳаракат аз аллоҳ баракат